аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. Абулҳасани Харақонӣ ва зани нобоби ӯ. Абулҳасани Харақонӣ аз урафои маъруфи нимаи дуввуми қарни даҳум ва аввали қарни ёздаҳум аст. дар бораи ӯ гуфтанд ки хондану навиштан намедонистааст. ҷавони дилсӯхтае ки овозаи шайхи Харақониро шунида буд, аз шаҳри Толиқон ба қасди дидори шайх ҳаракат кард. роҳи дарозеро тай кард, кӯҳҳоро пушти сар ниҳод ва саҳроҳои гарму сӯзонеро дар навардид. фақат ба ишқи дидори шайх сахтиҳо диду ранҷҳо кашид. саранҷом ба шаҳри шайх мерасад. нишонии хонаи шайхро гирифт ва рост ба манзили ӯ рафт. дарро куфт. ҳамсари шайх аз дари хона сар берун оварду гуфт: чӣ мехоҳӣ? ҷавон гуфт: ба қасди зиёрати шайх омадам. зан то инро шунид қаҳқаҳае заду ҷавонро ба боди сахрия гирифт. ки магар дар шаҳру кошонаи худ кору боре надоштӣ ки беҳуда барои дидани як марди бекора инҷо омадӣ? хандае зад зан ки ҳи риш бин, ин сафаргириву ин ташвиш бин. худ туро коре набуд он ҷойгоҳ ки ба беҳуда кунӣ назми роҳ. гуфт нофарҷому фаҳшу дамдама, ман натонам боз гуфтанд он ҳама. аз масал ваз ришханди беҳисеб, он мурид афтод аз ғам дар нишеб. бо шунидани ин носазо аз ҳамсари шайх ранҷи сафар бартани ҷавон сангинӣ кард ва сахт ғамгин шуд. ашк дар чашмонаш ҷорӣ шуд ва гуфт: бо ин ҳама бигӯ он шайх куҷост? зан гуфт: он солуси зарроқи тиҳӣ, доми гулону каманди гумраҳӣ, 100 000 ҳамришон ҳамчун ту, уфтода аз ваян дар 100 уту. гуфт: он марди риёкор, он ҳиллагари тухолӣ, он дами аҳмақон, он каманди гумроҳӣ 100 000 аҳмақ монанди туро фиреб дода ва дар 100 нофармонии гуноҳ андохтааст. ба салоҳи туст ки ӯро набиниву бозгардӣ. ҷавон аз зани шайх ҷуз носазо дар ҳаққи ӯ нашунид. он ҷоро тарк гуфт ва нишонаҳои шайхро аз мардуми шаҳр гирифт. донист ки ӯ барои ҷамъоварии ҳизум ба беша рафтааст. фавран ба самти беша ҳаракат кард. дар роҳ бо худ мегуфт ки инчунин занро чаро ин шайхи дин дорадан дар хона ёру ҳамнишин? аммо фавран бар худ ниҳеб мезад ки ман ҳаққи эътироз бар шайх надорам. чӣ кунад ки ин андеша раҳояш намекард? ки чӣ нисбат девро бо ҷабриил, ки буд бо ӯ ба суҳбат ҳам мақил. чун тавонад сохт бо озар халил, чун тавонад сохт бо роҳзан далил. ҷавон дар ин андеша буд ки ногаҳон шайхи савор бар шер дар баробараш зоҳир шуд. манзараи аҷибе буд. шери нари тавонманду ғуррандае ҳезуми шайхро ҳамл мекард ва шайх худ бар болои ҳезумҳо нишаста шер меронд. ҳамаи мардони худо бар шери нафси аммора саворанд. ту яқин медон ки ҳар шайхе ки ҳаст ҳамсаворӣ мекунад бар шери маст. тозиёнаи шайх низ мори бузургӣ буд ки онро монанди шаллоқ бар даст гирифта буд. шайх то ҷавонро дид, лабханди зад ва андешаашро хонду гуфт: ба ҳарфи шайтон гӯш маде. ман на аз рӯи ҳаво, балки ба хотири ризои худо бо он зан сохтам ва дар канори ӯ мондам. агар сабурии ман бо он зан набуд, ҳаргиз шери нар роми ман намешуд. кон таҳаммул аз ҳавои нафс нест, он хиёли нафси туст он ҷо маист. гарна сабрам мекашиди бори зан, кай кашиди шери нав бегори ман. нозиён аблаҳ кашему 100 чу ӯ
نه ز عشقی رنگو نه سودای بو. چون بسازی با خسی این خسان، گردی اندر نور سنت ها رسان. کانبیا رنجی خسان بس دیدند، از چنین ماران بس پیچیدند. داستان دیدار مرید با شیخ خرخانی این نقطه را در بر دارد که با رفیق بدطینت باید ساخت و مرد تا بار ایال نکشد و تندخویی و بدخلقی او را تحمل نکند به مرتبه کمال نمی رسد. این داستان همچنین می آموزد که احوال اولیای حق ممکن است حتی از نزدیکترین نزدیکانشان نیز مستور بماند. مثنوی معنوی گنجی گرانارزش در خزینه معنوی ملت تاجیک و بشریت.